ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати 10-солагии Истиқлолият ва деҳаи файзбахш гуфтагия. дӯстон, 4 дар хонаи фасони хушӯ сохтагӣ ҳастанд, бо яъне ки гирди атрофиш маҳкам кардагия. масоҳати замини дӯстон 8 сотиқ заминае. касоне ки аз шаҳри Турсунзода хонахар бошед, марҳамат, гирди атрофиш гуфтагия маҳкаме дарвозаи нав часпондагӣ. нархиш 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯстон, марҳамат, рақами барои тамос 35 76 60 00 қади дар тамос шавед. дӯстон, срочно одамое ки аз шаҳри Душанбе хона гуфтагӣ буд, марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастак қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, тарафҳои 9 километр. 5 дар хона, оби свет ҳамавақт ҳастак гуфтагия. 2 сотиқ заминай, яъне ки проблема нест. занг занем, суҳбат мекунем, ҳамаша мефаҳмонем. иншоалло ҷои хуб аст гуфтагия. дӯстони азиз, ремонт кардестем ша хонара, яъне ки боз ҳоло ҳам ремонт рафтесае. наша дӯстон 350 000 сомон мега. ремонтҳои беҳтарин, марҳамат, рақамо барои тамос 918 88 93 70 қади дар тамос шавед. дӯстони азиз, марҳамат, хонаи арзон гуфтагӣ биден, яъне ки аз ноҳияи Данғара. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Бешбулоқ гуфтагия. дӯстон, 6 сотиқ заминае, вадда дар хона мебошад. нархи хонара 150 000 сомон меяд ки боз гуфтагия савдо мешавад, ки срочна фурӯшия. дӯстони азиз, дар ноҳияи Данғара, деҳаи Бешбулоқ, 6 сотиқ замин масоҳаташ, вадда дар хона, хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстон, рақамо барои тамос 933 80 90 40 қади дар тамос шавед. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, деҳаи Сомгар гуфтагӣ, яъне ки ду хонара фундамент рехтагӣ ҳастай. масоҳати заминаш 10 сотиқ замина, замини фурӯшӣ срочна. хоб дӯстон, яъне ки боз камтараки дигар семинблок дорад. марҳамат, барои гирди атрофша маҳкам кардан семинблок дорад гуфтагия. нарша 80 000 сомонӣ мега, боз камтара савдо дорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, пешина Ҷайҳун, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Телман.
12 сотиқ заминаи 4 хонаи 6x4 калидор дорад 8 метрай. дар охираш душевои кабина дорад гуфтагай. Паднавес барои мошин навес то болои дарвоза. пеши хона ҳам навес як рад шифер бо як хонаи зимистоннишин гуфтагай ки дорад гуфтагай дӯстони азиз. яъне ки анҷомхона, алоқхона, хонаҳо дарун ба дарун берун тайёр дигар кор надоранд. гирди агарод 70% маҳкам. ҳавли то қади кӯчара бетон стяжка кардагӣ ҳавз дорад. 4x3 чуқуриш бошад 2 метр. дӯстони азиз, нархи хонаро 270 000 сомон мегӯяд. марҳамат, номерҳои ватсапро нагай. тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат, хонаи навбатиён хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Орудакӣ, ҷамоати Султонобод, деҳаи Гулоб гуфтагиай. 4 дар хона, масоҳати заминаш, яъне ки хонаи имрӯза дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. дӯстони азиз, ошхона, кӯхони баня ҳам дорад. нархша 290 000 сомон мегӯяд. ина марҳамат, даруни хона бо диққат тамошо кунед. рақами барои тамос 940 90 96 хадӣ дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, яъне ки шаҳраки Чоруқдарон гуфтагӣ бардуро. 3 дар хонара яъне ки дар шаҳри Хуҷанд сохтагӣ ҳастанд. масоҳати заминаш 4 сотиқ замин аст. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомони. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 031 15 70 70. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. сарбаланду хонобод бошед. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. лайкҳоро фаромӯш накунед. дастгиришон пешҷамоз. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.